Ман Норматов Фариза. Ман ба ташкилоти ҷамъияти Дунёи меҳр муроҷиат карда будам. Сипоси худамро ба ташкилоти Дунёи меҳр мегӯям, ки ба апаи Муҳайё раҳмати Худо ҳамиқа дастгирӣ карданд. Ба телевизиони Ҳафт ситора раҳмат мегӯям, ки 9100 сомон ҷамъ шуд. Аз ким ки дастгирӣ карданд, як сомоми, ду сомоми, Худованд хайрошонро ба даргоҳаш қабул кунад, касбу корашонро баракат диҳад. Ҳами апаи Муҳайё намебуданд, ҳамиқа ташкилию дастгирӣ намешуд. Ба одамое ки хӯрокворӣ овардан, либосворӣ овардан, пул овардан, кавш додан, ба ҳамаашон раҳмати Худо мегӯям. Худованд хайратонро мисли Ҳаҷи Акбар ба даргоҳаш қабул кунад. Орзу ҳаваси фарзандои бенитон, муроду мақсадотон барасонад.